Срочно фурӯши Мерседес сечка бо нархи арзон пул дар курай. 50 50 000 сомонӣ. Мешидагӣ нақш абаду дастрочный. Якта мошини арзони арзон ва фикрам ки дар бозор анамияй. Векторои простой 91 солай, 1.6 простой моторш. Хоб, ҳуҷҷатош тамом шидагия, 10 000 сомонӣ. Салом алейкум, бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайф. Дастуроб ҳастам дар хизмати шумо. Имрӯз омадаем мошинбозори шаҳри Ҳисор. Якчанд мошинҳо барои шуморо ба навор гирифтем. Якчанд бародаро хоҳиш кардам, мо ҳам хоҳиши шуморо рад накунем. Максимально лайкҳо қад дастгирӣ мекунем. Беҳтарин мошинҳо ҳастай, боварӣ дорум, ҳаматонда маъқул мешавад. Нархҳои мошинҳо ҳам дастрасай. Чанд мошинҳое ки мисол бо нархи арзон дастрочный фурӯшианд. Так что дастгирӣ мекунем, мегзарем ба тамошои видео. Саломат бошед. Срочно фурӯши Мерседес сечка бо нархи арзон пул дар курай. 99 солай, объёми моторш 1.8, 4 баллони нав, диско хати, 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дора. Свеча хайхтон дидесен. Ҳозир ҳама ҷо шахшу ба наво мегӯем, харидор бошем, бен сечкачара вардорем. Бе камбудиай. Ина салонош. Аз сер дора, коробкаш механик, ду тадари пеш электропакет. Хоб, чхол хол дора салон. Тоза ка кондиционер кор мекунад. Ин агар пешам бинед. Хоб, чанд сум ҳами ҷой мешидаги, чанд сум ака? 50 50 000 сомонӣ. Мешидагӣ нақш абаду дастрочный. Номро акара мемону, метавонед занг бизанем, бе мошинчара бигирену бибарен, ҳайш кен. Як номер мегирӣ, тамом. Номеро табгу, ака. 985 30 16. 985 30 16 17. Якта мошини арзони арзон ва фикрам ки дар бозор анамияй. Векторои простой 91 солай, 1.6 простой моторш. Хоб, ҳуҷҷатош тамом шидагия, 10 000 сомонӣ срочный фурӯшия, бародарҷоно. Якта хай поворотникш мезанӣ, баллонош ҳам созай, ина чор калпак. Салон шак мегирам, бинен. Ина люкдор. Агар хафа бинен. Хай камтар наружный сусу кор дорам. Номерош ҳамин монум, занг бизанед, касои да маъқул мешавад, хай. Ду калпак дорад, ду калпак не. Ин агар тарафам бинед. Номеро телефон табгу монум. 901 30 43 43. 30 43 43. Номерои соҳиби мошин. Салом алейкум, бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайфта. Навори имрӯзара инами Audi A6 сар мекунем. 2008 сол, объёми D турбоай. Хоб, коробкаш механикай, чорта баллони нав, ҳуҷҷат, тонировка, утилизация дора. Салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем. Ҳафт скорса будааст. Барои электро немецкий мега тозай. Так. Яки мошинои вазвинанд, хеле пробегиш 223 ҳазор. Ина салонш. Хоб, ин агар хафоам бинем. Гарини вазвин айда, Audi багажиш. Не климаторш, запаскаш. Чанд та нархаш? 70 000 сомонӣ мега, бо савдо мешава. Ина мошинчара бинем, бародарҷону, касои да маъқул мешава, номери бародара мемонум. Зангиш мезанем, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Тонировка ду дари қафо дошта, ина қафо дорад, барои пеш надорад. Ҳеҷ холакҳои тоза, салонаш хеле сияҳ нест, хеле сери ториктаракай. Лабои пеш камтар хай кафидагӣ дорад. Мошинчаи хеле мега бекамбудия. Ҳамун номро телефон табгу монум. 900 200 99 69 99. Номрои соҳиби мошин, зангиш мезанем, барои шуморо бо бештар маълумот метаҳам. Марҳамат, бародарҷоно, Kia Quoris 2014 сола, ине ки комплектатсияш дура мошинчара. Ҳозир ҳама ҷо шахшу ба навор мегирам, тамошо кунем. Дигулиштираи спортивни, патроникои задни, объёмиш 3.5 ай. 3.5 ай объёмиш. Объёми 3.5 қатӣ. Тонировка, ҳуҷҷат, ҳамаи чиз дора. Салон шак мегирам, салон шам як тамошо кунем. Так. Хоб, чордарш бесключевой дора. Равин, ина шторкои заводской. Хоб, охлаждение, массаж, сидельнико лифт, ҳама навоз қоидави кор мекунад. Ина салонш. Ина. Чанд сум гуфтесенира? 180 ҳазор сомония бо савдо мешавад. Номерои бародарам мемонам, занг мезанед, касои да маъқул мешавад, муомила мекунанд, иншоалло занг мезанед, хай бо миёи мошинаи пеш мебинед. Камераи 360 градуса ҳамаи навоз қоидавӣ кор мекунанд. Дарозии 6 метр будааст, бараш 2 метр. Ана С-классҳои лонгурая мега баробараш. Номеро чабурга бумонам бародар. 200 99 69 99. Хоҳишмандои сечка марамат кунед, як тайга сечкаи тозаи дигар 98 сол, объёми 1.8. Хоб, то моҳи сентябра ҳуҷҷатҳош ҳастай. 4 та балони нав, ина диско хати. Ана 1.8, коробкаш механикаи, газа, бензин. Свеча хайхтон дидестен, задни камера. Салон шамоз як мегирам, салон шам як тамошо кунем. Касои да маъқул мешавад, номрои соҳибаш ҳаст, дар поёни видео мешавад. Мерседес, а? Ҳо. Уна вакай чанд таш гуфтесай? Ина салонош. Салоншам тоза хушрӯдай. 65 ҳазор сомонаш гуфтестай. Ана харидори конкрет набоша, иншолло ки бо муомилаи нағз дорад. Агар пешам бинед. Ин тарафам бинед. Хак сечка як чизе ки соф нархшам арзонам намешавад, сенаша гум намекунад. Дар любой ҷо бирин ҳами як нархам. Хак кадомеш ки арзонтара ки проблема дорад мисол. Классикаи бародарҷон, дискоша бинед, як тонировкаш мекунед, девонаи бад мешавад. Хоб, номеро табгу акамуно лукам доштай. 937 06 06 291 91 91. Марамат срочно фурӯши Мерседес Сечка 51 ҳазор сомонӣ бародарҷон, 98 сол, объёми мотораш 2, газа, бензин, ҳуҷҷатош ҳастай? Як сол мега ҳуҷҷат дора, утилизация дора, 4 та диска қатӣ. Ина салонаш, дута дар, электропакет, ина чехолакҳои тоза. Ана кондиционерш кор мекунад, кондиционер қоидавӣ. Ин агар хафо бинед, чашкиёш мега ягон ҷо варид кагӣ нест, чор баллонаш навай бародарҷоно. Ина ягаи тарафам бинед. Агар пешам мегирам, оя уки моторшам ина. Ина моторш. Мотор коробка он чӣ надорам? Номеро телефон табу акамонум. 3 0 33 43 43. Марамат Мерседес С-класс бародарҷоно, кузовҳои 221. Солш 2007, объёми 3.5, Европай. Хоб, ҳуҷҷат дора, утилизация дора, ина чор баллони нав. Салон шак мегирам, салон шак тамошо кунед. Дарои пешиш бесключевой. Ина салонш. Салоншам тозаки хушрӯ. Молочный. Хоб, панорамаи потолокаш Европай. 125 ҳазор сомона, харидори конкрет набоша, муомилаи нағз дора. Дарош палисосай. Нагай хафан бигирам, биненаш. Бекам буди мошинча. Касои да маъқул мешавад, номрои кара мемонам, метавонед занг бизанед, бием хайбу мошина ай пеш мебинед. Ин агай тарафам бинед шумо. Боз номро шаймонам. Оҳ, дароша. Дароша фаромӯш кардем ки. Хоб. Ака номро та мегӯй монам? 003 356 06. Номрои соҳиби мошин. Марамат срош нафурӯшӣ як тайга сечка, сечкои простой 96-м соле бародарҷоно, объёми 1.8 ана газа бензина ҳуҷҷат утилизатсия дора. Салон шак мегирам, салон шак бинем бародарҷоно. Ина. Хоб 40,000 сомонӣ харидори конкрет набоша мега. Хоб муомилаи нағз дора. Чашкиёш ягон ҷо мега варид каги пусидагӣ надора. Хай набу бинем хитон. Ягай тараф ҳаминем. Хоб чордарш электропакет будааст. Ана магнитофон дора, чиқолакҳои тоза, салоншам тоза, лук доран хайё. Ана номери телефон табга камонам 93 10 64 37. 10 64 37.